Ассалому алейкум ва раҳматуллоҳи баракотуҳ, устози азиз. Аввалин бор пайваст шудам, то ҳаяҷон мегирад. Гӯед илтимос, Москва ба кор мекунам, детский садик ба воспитатель шуда. Касбам ягон ҳаромӣ надорад? Не, аслан таълим додан, тарбия додан асл дар тамоми касбҳо, на фақат таълиму тарбия ҳалол аст. яъне ҳар як боб асли худаша дорад ва асл дар касбу корҳо ҳалол аст, хосатан таълиму тарбия. лекин дар дохили ҳамон кор ягон кори мамнӯъ набошад. Масалан додани гӯшти хук барои кӯдакон, ин хел чизо набошад. Тамом ин хел бошад дуруст, яъне кори ҳаром набошад. ҳаминаш ҳаст таълимоти ки дуруст диҳед барои кӯдакон. аз таҳти дил ҳамаш ба як хел нигоҳ мекунем, софдилона ва ҳокти рафтор мекунем. Сар мо ба ягон кас набошад ҳам ҳама вақт зулм намекунем, мисол ҳама вақт роҳи роста ёд медиҳему. ҳаминаш ҳаст ки масалан соли навҳо ҳаст, мо баромад кардем шаҳр, аврат пошидан намемонанд, намоза ҳамҷо ба шишта мехонем, намемонанд намоз хондан. Ба ҳамин ҷиҳатҳош вай намекунад? ин ҷиҳатош халал ворид мекунад, чунки одам намоз ин фарз аст. Намоз фарзи айн аст, яъне ҳар як бандае ки ақл дораду ба балоғат расидааст, намоз фарзи айн аст. яъне фарзи айн ба ин маъно ки ҳатман ҳамон одам бояд худаш иҷро кунад. ҳатман иҷро мекунам. баъзе ибодатҳое ҳаст ки шарт не ки ҳатман худатон иҷро кунед, вакил иҷро кунад, дигар кас иҷро кунад мешад. лекин намоз ин хел не. намоз баъд байни мардум ҷудо намекунад. масалан одами калонсол, хурдсол ё одами кордор, серкор, ҳатто дар ҳолати ҷанг аллоҳ таоло намоза соқит накард ва инчунин дар ҳолати беморӣ. фақат бале мисол зарурат ки шуд гоҳҳо нишаста хондан мумкин аст, лекин як умр бардавом нишаста хондан манъ аст. ба ҳар ҳол ҳамин чизо ба диндоритон халал мерасонад. ба ҳар ҳол шумо метавонед дар намозҳои шаб, дар намозҳои фарз дуо кунед ки аллоҳ таоло барои шумо зиндагии фарох насиб кунад, то ин ки ҳатто дар хонатон нишаста кор накарда ҳамеша ба таълими тарбияи фарзандҳою хидмати шавҳару ободонии хонакитӣ машғул шавед. аллоҳ таоло ба касбу кори шавҳаратон барака диҳад. шумо дар хона мешинед. барои дигар занҳое ки шавҳаратон кор мекунад, шуморо таъмин мекунад, дар хона мешинеду сериал тамошо карда мешинед, гуноҳ карда мешинед, дарс гиредтон. бечораҳо намозашона хонда наметонанд. мегӯянд ки намоза нишаста мехонем. маҷбур мекунад ки соли навба табрик кунем. шумо дар хона нишастед, дигар занҳое мегӯям, занҳое ки хонанишин ҳастед, шавҳаратон таъмин мекунад, шумо шукри ин неъмата ба ҷо биёред.